استقبال صبح با امر دل، با فرمان عقل خوشکار، با راهنمایی خرد رهکشای که از پندار نیک، گفتار نیک و رفتار نیک سر می شود، تعبیر همایون و خجسته خواهد گرفت. امروز 10 فوریه است. الکی می توان گفت که گرمی بر سردی پیروز شده. مردم تاجیک در ماه فوریه تا آخر ماه مارت چند جشن مهم را تجلیل می کند که آمادگی از امروز به استقبال آنها نشانه والای خودشناسی ملی و افتخار وطنداری است. این سنه های تاریخی 23 فوریه روز تأسیس یابی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان، 8 مارت روز مادر و 12 مارت روز مطبوعات تاجیک، همزمان 21 مارت روز جشن نوروز بین المللی است. نزدیکترین سنه 23 فوریه است. واقعاً قواهای مسلح در نگاهداری و تحکیم فضای امن و ثبات تاجیکستان صاحب استقلال نقش نهایت برجسته دارد. امروز سربازان ما گاه زیر برف و باران، گاه دیگر زیر آفتاب سوزان و سر بر سر سنگ خارا به خاطر دفاع دولت و ملت خویش از بحر جان خود می‌گذرند که بی محابا برجسته ترین رمز سعادت و افتخار است. برنامه امروزه صبح را با یک سرود در وصف این دلاوران وطن حسن آغاز می‌باشیم. سنگریم دیدهی سرحدی کشوریم پیرسازی همه مرز و بود چون سپر آهنی پیکریم آمی سرحد و دولته وارثی صادقی ملته وارثی صادقی ملته آمی سرحد و دولته وارثی صادقی ملته
сарбоз хизматчии ҳарбӣ барои адои хизмат аз вазъи ҳаво намеандешад, аз раъду барқ, аз барфу борон намеҳаросад. аммо чунин ҳолат ба кору пайкори афроди дигар, махсусан марди деҳқон, амиқан таъсир мегузорад. ба ин гуфта манзур ин нест ки донистани вазъи ҳаво ба як зумра одамон на чандон аҳамият дорад, балки маҳаки нуктаро ҷасорат, диловарӣ ва ҷонфидоии родмардоне ташкил медиҳад, ки имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳ бо сари баланд адои хидмат мекунанд. пас аз як навор ки ин нуктаро тарғиб мекунад, аз вазъи ҳаво барои имрӯз огоҳ мешавем. متخصصان مرکز آب و هواشناسی وضع هوای کشور را برای امروز 10 فوریه سال 2021 چنین پیشگویی کردند. در شهر دوشنبه روزانه هوا 17-19، شبانه 4-6 درجه گرم می شود. روزانه در شهر بختر هوا 20-22، شبانه 6-8 درجه گرمی پیشگویی شده است. امروز هوا در شهر خوجند 9-11، شبانه 5-7 درجه گرم است. هوا در شهر خاروق روزانه 2 درجه گرم، شبانه 7-9 درجه سرد می شود. در ناحیه رشت گرمی هوا روزانه از 1 تا به 2، شبانه به 2 درجه می رسد. در شهر کلاب روزانه هوا 14-15، شبانه 2-3 درجه گرمی پیشگویی شده است. هوا در ناحیه دنغره روزانه 14-16، شبانه 3-4 درجه گرم است. در ناحیه 5 روزانه هوا 15-17، شبانه 4-6 درجه گرم می شود. امروز گرمی هوا در شهر اسفره روزانه از 9 تا به 10، شبانه از 4 تا به 6 درجه می رسد. имрӯз духтарон ва занону бонувон дар қатори мардон дар сафи қувваҳои мусаллаҳ хизмат мекунанд. бешак ин саҳми бонувон боиси тавсиф ва студанист. ба мақому манзалат, қадру қимат ва заҳматҳои модарону занон арҷ гузоштан нишонаи саодати бузург аст. гузориши навбатии ҳамкоронамон ин матлабро идома медиҳад. модар ватан мафҳумҳои бо ҳам тавъамеанд ки аз азал барои ҳар як инсон азизу мӯътабаранд. аз ин рӯ гузаштагони мо дар тӯли таърих ватанро ҳамрадифи модар шумурдаву мартабаи онҳоро бо ҳам баробар медонистанд. ин ду мафҳум барои ҳар як фарди соҳибхират манзалати хоса дорад. таи солҳои охир аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба хотири баландбардоштани мақому манзалати занон дар ҷомеа як қатор санадҳои муҳими меъёриву ҳуқуқӣ қабул ва мавриди амал қарор гирифтанд ки дар заминаи онҳо теъдоди зиёди бонувон ба корҳои пурмасъули давлативу ҷамъиятӣ ҷалб гардиданд. бешубҳа имрӯз наметавон сафи қувваҳои мусаллаҳро без занҳои қобилукордон тасаввур кард, зеро дар айни замон наздики 1000 нафар бонувон ба ҳайси хизматчии ҳарбӣ дар қатори мардон дар дастгоҳи марказии ситоди генералӣ ҷузу томҳо ва навъҳои қушунҳои қувваҳои мусаллаҳ софдилона фаъолият доранд. имрӯзҳо дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон бонувон хизматро дар сатҳи баланд иҷро мекунанд. новобаста аз он ки ман зан модар ҳастам, дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон адои вазифа менамоям, аз он ифтихор менамоям. дар баробари мардон омода ҳастам ки ватани худро ҳифз намоям. ҳар як бонуе ки завқ дорад метавонад биёяд дар сафи қувваҳои мусаллаҳ адои вазифа намояд ва дар баробари мо муҳофизи ватан бошад. имрӯзҳо асосан дар сафи қувваҳои мусаллаҳ занҳо ба ҳайси алоқачӣ, ҳуҷҷатгузор, табиб, пешбарандаи корҳои тарбиявӣ дар қисми низомӣ ва дигар бахшҳои вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон заҳмат мекашанд. баҳри баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа дар тӯли ин солҳо як қатор бонувони низомӣ бо мукофотҳои давлатӣ қадр карда шуданд
ки ин нишон аз таваҷҷуҳу ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбат ба бонувон мебошад. Бо мақсади амалӣ кардани қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз соли 2006 инҷониб дар вазорати мудофиа дар доираи барномаи давлатии интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарони лаёқатманд барои солҳои 2007-2016 чандин бонувони низомии вазорат ба вазифаи баландтар таъин карда шуданд. имрӯз метавон саҳми даҳҳо нафар занонро дар рушди қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ёдрас шуд, ки дар ҷомеа бо кору пайкори худ мавқеи хосаро соҳиб гардиданд. имрӯз ман ҳамчун зан ифтихор мекунам дар сафи қувваҳои мусаллаҳ хизмат карда истодам. ҳамеша омодаам ки тоҷикистони худамонро ҳифз намоям. хизмат ба ватан вазифаи ҳар фарди худшинос аст. ҷавононро даъват мекунам ки биёянд хизмат кунанд. аз ин пайроҳаи интихоб кардан ман ифтихор дорам. имрӯз мо ифтихор мекунем ки ҳамчун бону хизмат карда истодаем дар сафи қувваҳои мусаллаҳ. дар фазои тоҷикистон имрӯз сулҳу ободӣ ҳукмфармо аст ва мо бояд ҳамин ободиву суботро ҳифз кунем. бояд ки эҳтироми ватан барои ҳар яки мо аз ҳама боло бошад. дар баробари зан модар будан имрӯз мо ифтихор мекунем ки мо ҳомии ватан ҳастем. тоҷикистонро дӯст медорам ва омодаам ки барояш ҷонамро фидо кунам. ҳар лаҳзаву ҳар соат ман постбони ин ватан ҳастам ва новобаста аз зан буданам ба ҷасорати худам бовар дорам. дар баробари мардон ватанамонро муҳофизат мекунем. ба ҳамаи серталабӣ ва тараддуду ташвиши зиндагӣ нигоҳ накарда, бо сарбаландӣ бонувон аз иҷрои амру супоришҳои ҳайати роҳбарикунанда мебароянд. онҳо ҳамеша кӯшиш менамоянд ки дар паҳлӯи мардон барои пешрафт ва осудагии давлату миллат саҳмгузор бошанд. бинандагони гиромӣ, барномаи субҳи тоҷикистонро идома медиҳем ки имрӯз сухан аз нақши қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар таҳкими истиқлоли давлатӣ ҳамзамон сулҳу субот ва оромии ҷомеъ меравад. дар ин қисмати барнома суҳбате дорем бо муовини сардори шӯъбаи назорат ва банақшагирии риёсати ташкил ва сафарбарии ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон подполковник Гулнора Салимзода. биёед аз он хусус оғоз мекунем ки шахсан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мақоми занон, ба рисолати онҳо, ба нақши онҳо дар ҷомеа арҷ мегузоранд. сарвари давлат зимни баромадҳояшон борҳо изҳор намуданд ки давлате ки миллате ки нисбати анамон тақдири занону модарони худ бетафовут ҳастанд, онҳо ояндаи худро аз даст медиҳанд. ин аст ки дар даврони соҳиб истиқлолии давлатӣ мақому мазалати зани тоҷик хеле боло рафта, як қатор фармонҳову қарорҳо, як қатор барномаву санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ оиди баландбардоштани мавқеи мазалати зани тоҷик дар ҷомеа ба tasbib расиданд ки барои бунёди як давлати ҳуқуқбунёд, барои бунёди як давлати демократӣ албатта саҳмгузорӣ менамояд. як нуктаи бисёр муҳимро таъкид карданд, яъне ташаббуси занонро тавсиф кардан сутуданд ки ҳамеша иқдомҳои сарвари давлатро, президенти мамлакатро занон дастгирӣ мекунанд ва ба иҷро мерасонанд. дар хусуси қонуни танзим ҳарф заданд. ҳамзамон пешвои миллат таъкид карданд ки имрӯз занону бонувон дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳ низ дар қатори мардон мардонавор хидмат мекунанд, фаъолият мекунанд. сарвари давлат ташаббусҳои созандаи занону модарони кишварамонро ба инобат гирифта, онҳо ба хотири пешбарӣ намудани занону ташаббускори мо дар соҳаи роҳбарикунанда тадбирҳои чораҳои навбанав меандешанд. ин аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсолаашон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, ба Кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон супориш доданд ки стратегияи миллии фаъолгардонии саҳми занон дар ҷумҳурии Тоҷикистонро барои солҳои 2021-2030 ба тасвиб расонида нақшаи амалигардонии онро пешниҳод намоянд. аслан барои мо бонувону занон боиси ифтихору сарбаландист ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ зимни баромадашон қай намуданд ки дар баробари ҷавонмардони бонангуномуси тоҷик саҳми занону бонувон аз бунёди иншоотҳои азими давлатӣ то ба хизмати софдилона дар сафи қувваҳои мусаллаҳ дар таҳкими сулҳу суботи кишвар боиси таҳсину офарин аст. бонувон дар баробари оне ки ҳамчун сарбоз
адои хидмат мекунанд дар сафи қувваҳои мусаллаҳ, ҳамчун донишҷӯ таҳсил мекунанд, ҳамчун хизматчии ҳарбӣ фаъолият мекунанд, боз кадом рисола ҷӯянд ки вазифаро анҷом медиҳанд? аслан бигирем имрӯзҳо 25% хизматчиёни давлатиро бонувон ташкил мекунанд ки аз ин як хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сохторҳои қудратӣ адои вазифаи пурмасъулияти ҳарбиро бардошт доранд. агар имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳ бонуе пай иҷрои ҳуҷҷатҳои идорӣ бошад, дигаре ба дастани муҷаззакори худ ба беморон шифо мебахшад ва сеюмин дар таъминоти ақибгоҳиу ва дигаре аз онҳо ҳамчун мураббӣ, ҳамчун муаллима ба он нафароне ки имрӯз ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил мегарданд, дарси матонату ҷасорат, дарси мардонагӣ меомӯзанд. худи шумо шахсан ба ҳамин хизмати занон бонувон ё фаъолияти занон бонувон дар сафи қувваҳои мусаллаҳ чӣ назар доред? баъзеҳо ба ин назаранд ки ин танҳо масалан ба мардон тааллуқ дорад хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ. шумо занҳо чӣ мегӯед дар ин хусус? чун модар ҳеҷ таноманде, ҳеҷ ҷасуре наметавонад ҳифзкунандаи анамин миллату сарзамин бошад. зан худ офаранда аст, зан худ тавлидкунандаву нигоҳдорандаву ҳифзкунанда аст. пас арзанда аст ки дар барои бо номуси баланди ватандорӣ дар бари ҷавонмардони бо ору номус пай иҷрои вазифаҳои хизмати худ, пай посдори сулҳу суботи кишвар саҳмгузорӣ намояд. аслан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами кишварамон зимни баромадҳои худ бо низомиёни кишвар борҳо изҳор намуданд ки ҳифзу марзубуми ин ватан вазифаи муқаддаси ҳар як хизматчии ҳарбӣ аст ва дар он ҳолат ин вазифаи пурмасъулиятро мо хизматчиёни ҳарбӣ, аз он ҷумла мо занону бонувон аз иҷрои ин вазифаи пурмасъулият биромада метавонем, агар ҳар яки мо мафҳуми анами ватану ватандориро ва қиматии истиқлолияти ба даст омадаро дарку эҳсос карда тавонем ва дар иҷрои ин вазифаи муҳим сарбаландона саҳмгузорӣ намоем. тарбия намудани сарбозон ҳамзамон афсарон низ дар ҳамин рӯҳия, яъне шинохтани қимати истиқлол ва пост доштани арзишҳои миллӣ аз муҳимтарин вазифаҳои мураббиён, устодоне ҳастанд ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳ кор мекунанд, фаъолият мекунанд. дар ин хусус чӣ мегӯед? яъне мо бояд сарбозонро, дигар хизматчиёни ҳарбиро тавре ки пешвои миллат зимни суханониҳои худ таъкид мекунанд, ишорат мекунанд, дар ҳамин рӯҳия, дар рӯҳияи дӯст доштани ватан, гиромӣ доштани арзишҳои миллӣ ба камол расонем, омода созем то ин ки тавонам бо дилпурӣ, бо ҷасорат, бо қатъияти том аз давлату миллат, аз манфиатҳои волои ормонҳои миллӣ дифоъ кунанд, ҳимоя кунанд. фикр мекунам ки хизмати мо бонувон дар сафи қувваҳои мусаллаҳ барои кулли хизматчиёни ҳарбӣ, барои он нафароне ки имрӯз ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил мегарданд, барои ҷавонону анамо фарзандони худамон як намунаи олии таҳаммулпазирӣ, як намунаи олии инсондӯстӣ, ҷасорату матонат бояд бошад ва ҳамзамон дар хонадон ва ҳам дар ҷои занон бонувоне ки хизматчии ҳарбӣ ҳастанд, фикр мекунам бояд ҳамеша тартиби низом бояд ва меҳру садоқат пойдор бошад, ҷорӣ бошад, зеро ин барои на танҳо дар таълиму тарбияи фарзандон, балки дар рӯҳияву пешравии фаъолияти онҳо дар оянда саҳм мегузорад. сарвари давлат бонувони қувваҳои мусаллаҳро борҳо дастгирӣ намуданд ва анами дастгириҳои пайвастаи роҳбари давлат мо бонувонро водор месозад ки ба анамун боварии сарвари давлат, ба савганду садоқат ва ба рисолати фарзанди хеш дар назди халқи ватани худ содиқ бошем. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо подполковник Гулнора Салимзода, муовини сардори шӯъбаи назорат ва банақшагирии риёсати ташкил ва сафарбарии ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон. барномаи субҳи Тоҷикистон идома дорад. идораи барномаҳои субҳи Тоҷикистон бахшида ба рӯзи модар суфраи сухани ноб ва ҳунари волоро таҳти унвони офтоби меҳр эълон менамояд. ҳаводорон аз рӯи 4 номгӯи арзи меҳр ба модар метавонанд иштирок намоянд: қироати шеър, эҷоди шеър, тарона ва суруд. муҳтавои номгӯи матолиб бояд васфи зан модар, мақоми зан дар даврони соҳибистиқлолӣ ва рисолати модарро дар ҳаёт таҷассум намоянд. ҳаводорони аз синни 18 то 40 сола метавонанд суфраи офтоби меҳрро бо хушзавқию истеъдоди нодири худ зиннат бахшанд.
озмун 8 марти соли ҷорӣ ҷамъбаст гардида ғолибон бо тӯҳфаҳои арзишманд қадршиносӣ ва таърихи барномаи субҳи тоҷикистон муаррифӣ мешаванд. иштирок дар озмун аз ҳисоби қишраҳои ҷомеа озод аст. суроға, кӯчаи беҳзод 7А, телевизиони тоҷикистон. телефон барои тамос 221 75 36 909 49 17 48. сарбозон ва дигар хизматчиёни ҳарбӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳ на танҳо машқу тамрин мекунанду усулҳои ҷангиро меомӯзанд, ҳамзамон касбу ҳунар аз бар менамоянд, дар маҳфилҳои фарҳангӣ иштирок мекунанд ва забонҳои хориҷиву технологияи ҳозирамзамонро меомӯзанд. оркестри ҳарбии нафасии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон дар назди коллеҷи ҳарбии вазорати мудофиа таъсис ёфта то имрӯз дар чандин чорабиниҳои муҳими сиёсӣ ва озмунҳои байналмилалӣ иштирок кардааст, ки аз ҷумлаи чунин чорабиниҳои фарҳангӣ ба ҳисоб меравад. бинандагони гиромӣ, ҳоло мо дар назди оркестри ҳарбии қисми ҳарбии 02615 вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорем. ҳайати оркестр аз ҳисоби афсарон, прапорщикон ва хизматчиён, сарбозон иборат мебошад. асарҳои эҷоднамудаи оркестри ҳарбӣ зиёда аз 50 асари консертӣ ва маршҳо мебошанд. ҳайати оркестр дар якчанд озмунҳои байналмилалии ҳунарӣ иштирок варзида, инчунин дар ҷумҳурии мардумии чин ва федератсияи Россия ва Қазоқистон фаъолона иштирок намуданд. ҳоло бошад ҳайати оркестр барои ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон омодагӣ дида истодаанд. дар идомаи сабт мо аз раванди тамрини оркестри нафасӣ огаҳ гаштем. оркестри ҳарбии нафасӣ як ҷузъи ҷудонашаванда дар ҳудуди вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. чанд лаҳзае ки аз атроф ҳолати кори ин гурӯҳро мушоҳида намудем, бароямон маълум гардид, ки онҳо аслан оҳангҳои ватандӯстонаву мутантанро иҷро намуда истодаанд. оркестри ҳарбии нафасии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон аслан барои бардоштани рӯҳияи ҳайати шахсии афсарону сарбозон ва иштирок дар чорабиниҳои сатҳи сиёсиву фарҳангӣ фаъолият менамоянд. то имрӯз аллакай борҳо худро муаррифӣ намуданд. оркестри ҳарбии нафасӣ дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон барои бардоштани рӯҳияи ҳайати шахсии афсарону сарбозон ва гузарондани чорабиниҳои сиёсӣ, фарҳангӣ ва инчунин дар чорабиниҳои берун аз кишвар фаъолона иштирок мекунанд. аз аввалин рӯзҳои таъсисёбӣ то ба ҳол аъзои ин гурӯҳ дар чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ низ ширкат варзида бо фатҳи ҷойҳои ифтихорӣ ба ватан баргаштанд. ҷидду ҷаҳди онҳо ин навбат барои бо шукӯҳ истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ аст. оркестри ҳарбии истиёди генералии қувваи мусаллаҳ соли 1994 таъсис дода шудааст. дар ҳайати оркестри вазорати мудофиа дар полки таъминотии идоракунӣ зиёда аз 60 нафар афсару прапорчику хизматчӣ фаъолият мекунад. ҳастанд сарбозоне ки ба сафи қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил мегарданд, омада дар оркестри ҳарбии нафасӣ касб меомӯзанд. оркестри ҳарбии истиёди генералии қувваи мусаллаҳ барои дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон асарҳои нав ба нав эҷод карда истодааст. бархе аз ҷавононе ки дар ин гурӯҳ фаъолият намуда истодаанд, то шомил шудан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ҳатто қобилияти навозандагиро ҳам надоштаанд. лек акнун онҳо соҳиби боз як ҳунари иловагӣ гаштаанду акнун мехоҳанд дар шодиву нишод ва пешравиҳои ватан шарик бошанд. тӯли 2 сол аст ки дар инҷа фаъолият мекунам. ба пешравиҳои бисёр ноил шудем. дар бисёр барномаҳои сиёсӣ иштирок кардем. ҳоло мо тайёрӣ ба 30-солагии истиқлолӣ мебинем. ҳама меҳмононе ки аз дигар давлатҳо мисол ташриф меоранд, мо ба ҳамин чорабиниҳо омодаем, тайёрем, ҳама вақт машқу тамрин мекунем.
рустам содиқов яке аз таҷрибадорони ҳамин оркестр буда то имрӯз барои созҳои мусиқии нафасӣ чандин оҳангҳои миллиро бо тарҳи муосир пешниҳод намудааст ки оҳангҳои тавлид намудааш аз ҷониби шунавандагон баҳои баландро сазовор гардидааст. дар ҳамин оркестр ман қариб 28 та оҳанг пешниҳод кардам. оҳанги бӯи ҷӯи миллион барои оркестри нафасӣ баста будам. оҳанги маҷнун оҳангаша пешниҳод кардам. оркестри ҳарбӣ нафасии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон ягона оркестри нафасӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб ёфта нақши он дар пешбурди фарҳанги миллӣ хеле назаррас аст. дастовардҳои ин гурӯҳи афсарону сарбозон ва прапорщикон бори дигар гувоҳи он аст ки ҷавонони мо дар сафи қувваҳои мусаллаҳ дар баробари дарси ҷавонмардию матонат инчунин соҳибҳунар мегарданду дар пешрафти ватан ҳамаҷониба саҳми арзандаи худро мегузоранд.